Вавилон Мобайл замимаи Май Вавилонро муаррифӣ мекунад. Захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. Судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. Аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. Тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. Бо Май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. Қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. Дуруд мегӯем ба шумо, бинандаҳои арҷманди телевизиони Сафина. Чун ҳамешагӣ, баъд аз як ҳафта расидем ба дидори ҳамдигар ва ин барномаи «Лазиз бо Ҷамшед» аст. Меҳмони навбатии ман ҳастанд як тан аз сарояндагони ҷавону умедбахш ва ғолиби озмуни байналмилалии Central Asia's Got Talent Чоршанбе Аловатов. Салом алейкум! Салом алайкум! Хуб, хушомадӣ ба студияи марказии телевизиони Сафина, хушомадӣ ба барномаи «Лазиз бо Ҷамшед». Ва ту имкон дорӣ дар оғоз ба мухлисони худат, ба бинандаҳои телевизиони Сафина, хосатан ба шавқмандони барномаи «Лазиз бо Ҷамшед» як саломи хос гӯӣ. Марҳамат. Ташаккури зиёд, акаи Ҷамшед. Хеле хурсанд ҳастам, ки имрӯз дар барномаи «Лазиз бо Ҷамшед» иштирок дорам ва боз ба тамоми тамошобинони телевизиони Сафина ва ба кулли мардуми азизи Тоҷикистон саломи худро саломи худро мерасонам ва ҳама вақт сиҳату саломат бошанд. Саломат бошанд, беҳтарин таманниёт. Ва имрӯз бинандаҳои азиз интизоранд, ки Чоршанбе Аловатов кадом хӯрокро омода мекунад ва оё хӯрокаш мисли анамун суратҳояш хуб ҳаст ё на. Кадом хӯрок аст? Бале, имрӯз ман мехоҳам яке аз хӯроки дӯстдоштатарини худам, ки ман тез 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 истеъмолаш мекунам, яъне гӯшт бо панир дар, чӣ гӯям, ба таври фаронсавӣ. Яъне гӯшт бо панир ба таври фаронсавӣ аст, дӯстони азиз, имрӯз омода мекунад Чоршанбе. Ва барои ин хӯрок бори дигар мегуфтӣ барои бинандагон, кадом маҳсулотҳо лозим аст, яъне? Бале, гӯшт, панири сахт, панири мулоим, помидор, пиёз, картошка, равған ва майонез. Майонез. Дӯстони азиз, фикр мекунам, ки ин маҳсулотҳо шумо дарёфт карда метавонед ва агар ки хӯроки омода намудаи Чоршанбе бисёр лазиз ояд, ҳатман шумо дар хонаатон омода кунед. Ҳамин тавр аст? Бале. Хуб, дӯстон, баъд аз як лаҳзаи кӯтоҳ бармегардем ва ин барномаи «Лазиз бо Ҷамшед» аст. Моро ҳамроҳ бошед. Аз чӣ шурӯъ мекунем? Ман фикр мекунам, биё, шурӯъ мекунем аз пиёз, картошка. Хуб, яъне, дӯстони азиз, бояд қайд кард, ки ба таври махсус бояд анамин картошка, пиёзро бурид. Ман инҷа ҷои шумо, марҳамат. Биё, ман пиёзро реза мекунам, шумо картошка. Картошкаро бошад, ман розӣ. Хуб, ман мегирам картошкаро. Дӯстони азиз, шурӯъ мегардад омода кардани хӯрок. Ман ба Чоршанбе кӯмак мерасонам ва гуфтам, ки ба таври махсус бояд чӣ кор кунем? Инро реза кунем, яъне ба таври анамин хел. Ман дуруст мекунам, а? Ку. Хоб, бале. Чоршанбе, аввалин маротиба ман баромади бисёр хуби туро дар, медонӣ, куҷо дидам? Дар ана ҷоизаи Боб. Боб. Бале, як фестивале аст, ки ҳамасола дар ҷумҳурӣ мешавад. Дар ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. Бале. Хуб, яъне оғози фаъолияти сарояндагии ту маҳз аз ҳамун ҷо буд дар саҳнаи касбӣ ё ин ки барвақттар аз он? Не, рости гап, оғози фаъолияти ман дар саҳнаи калон, гӯем, соли 2010, 11-ум. 11-ум. 11-ум, дар «Овози тиллоӣ», ки як лоиҳаи хеле ҷадид буд. Дар телевизиони дар телевизиони Баҳористон. Кӯдакони наврасон, Баҳористон, бале. Ҳама мардум хеле ҳамин барномаро тамошо мекарданд, мешинохтанд ва дар ҳамон ҷо ҳам, аз ҳамон ҷо ман, яъне, ҳамун сурудхониамро сар кардам ва хушбахтона дар он ҷо насиби, чӣ хеле гӯям, ҷоизаи якум гаштам. Ҷои аввалро гирифтӣ. Бале. Бале, бале. Ва ин барои ман боз як такони ҷиддӣ, такони ҷиддӣ, як ҳавасманд. Қуввати дигар дод, ки ман бозам хостам, ки, яъне, ҳамин ҳунарро, ҳунарамро сайқал диҳам ва бале. Хеле хуб. Хуб, яъне ки ман бояд бигӯям, ки бевосита таъсири анамин маҳорату малакаи падар низ ба шумо хеле хуб расидааст. Ҳамин тавр аст? Бале, чунки ман дар оилаи санъаткор, яъне, ба воя расидам, ки падарам ҳунарманд ҳастанд. Бале, дӯстони азиз, ҳар яке шумо медонед. Падари Чоршанбе Аловатов, Акназар Аловатов, яке аз сарояндаҳои бисёр ҳам хуби мо ҳастанд ва бешубҳа маҳорату малакаи сарояндагии ӯро ҳар яки мову шумо медонем, ки чӣ гуна аст. Ҳамин тавр аст? Бале. Баъд аз оне ки, мисол, падарам эшон дар хона менавохтанд ё эҷод мекарданд ва манам дар ҳамон муҳит, яъне чӣ гӯям, калон шудам, ба ғоя расидам ва ана ҳамон санъату ҳамон, яъне ҳамон мусиқӣ дар дили ман ҷо гирифт. Бале. Бале, яъне ки худи шумо ин чизро хостед, на ин ки падаратон шуморо бигӯяд, ки Чоршанбе, биё, як асбоби мусиқиро ҳатман бо ман бош, хел нест. Не, рости гап, шахс аз таҳти дил як чизро худаш мехоҳад, яъне дар ҳамон соҳа, дар ҳамон самт муваффақ мешавад. Муваффақ мешавад, бале, дуруст. Хеле хуб. Хуб, дар ҷоизаи Боб шумо ҷои якумро гирифтед. Бале, ба наздикӣ. Яъне бинед, ки оғози фаъолияти сарояндагии шумо чӣ гуна хуб оғоз шудааст ва бояд ки шумо кӯшиш кунед, ки то анамон охир чӣ гуна бошад, баланд бошад. Яъне шумо дар озмуни телевизионии Овози тиллоӣ мавқеи аввалро гирифтед, шумо дар озмуни барои дарёфти ҷоизаи Боб ҷои аввалро гирифтед ва билохира дар озмуни байналмилалии Central Asia's Got Talent шумо гирифтед ҷои аввалро. Бовар кунед, дӯстони азиз, ба ҳар як кас хуб муяссар намегардад ва маҳорату малакаи худро нишон дод Чоршанбе ва тавонист, ки дар ин озмунҳои хеле хуб мавқеи аввалро ишғол намояд. Аввалин анамун суруде, ки ту сароидӣ дар аввалин озмун Овоз тиллоӣ, бале, шумо ба даври навбатӣ роҳхат гирифтед, кадом буд, дар хотир дорӣ? Рости гап, дар хотир надорам. Аз суруде, ки дар лоиҳаи Боб Мюзик бо он ҷои якум гирифтам, барои мухлисон чор мисра замзама кунам. Суруд ном дорад «Озода ватан». Хоб. Озода ватан, диёр умед туӣ, ҳимоям сайёрагоно хуршед туӣ, ту қиблаи тоҷиконӣ олам ҳастие, меҳроз хонадони Ҷамшед туӣ. Баъд меравад мусиқӣ, хеле олӣ. Дӯстон, воқеан ҳам чунин сурудҳоро сароидан бисёр мушкил аст, бисёр мушкил аст. Ва бинед, ки хуб Чоршанбе аз ӯдаш хуб мебарояд. Ва як суруди дигар буд, ман гӯшро майда мекунам. Майлаш, бале. Шумо баъдан, баъд аз он помидорро. Бале. Хуб, ман фикр мекунам, ки он суруди тоҷикӣ нест, суруди иронӣ аст. Бале, бале. Ва шумо, ту ба таври худат инро сароидӣ ва як сабт кардӣ ҳаминро, вақте ки ба анамин саҳифаҳои иҷтимоӣ гузоштӣ, бисёр таби дил буд, бисёр як ба таври махсус буд ва аз ҷониби анамон мунаққидони мусиқӣ низ баҳои баланд гирифтанд. Дар он ҷо мехондем, ки бисёр сатҳи олӣ буд. Хуб, аз куҷо пайдо шуд? Яъне шавқу рағбати ту нисбати мусиқиҳои дигар низ ҳаст? Чӣ гуна аст? Бештар кадом сурудҳоро гӯш мекунӣ, кадом сарояндаҳои хориҷиро? Рости гап, ман фикр мекунам, ки ҳар ҳунарманд бояд донад, донад, омӯзад, на ин ки ҳамон равияи худашро фақат хонад ва ё донад. Фикр мекунам, ҳама равияҳоро, ҳама жанрҳои мусиқиро донистан дар кор, гӯш кардан дар кор ва аз ин боз як фикри дигар пайдо мешавад. Хеле хуб, бисёр гапи хуб гуфтӣ, Чоршанбе. Яъне ки сарояндае ки бояд, агар хоҳад ки муваффақ шавад, бояд ки дигар сарояндаҳои хориҷиро, сарояндаҳое ки дар ҷаҳон машҳуранд, ҳатман ки бояд онҳоро донанд, шиносанд, сурудҳояшро донанд. Ҳамин тавр аст? Ин барои ҳамун бойгарӣ фикронии ҳамун ҳунармандам хеле дар кор аст, кӯмак мекунад. Кӯмак барои чӣ ки вақти оҳанг сохтанда агар чанд қадар гӯш бисёртар мусиқиҳои, яъне хориҷӣ кунӣ, ҳамон қадар ҳамун бойгарӣ, ҳамун фикронӣ бойтар мешавад ва аз ин рӯ ту метавонӣ як чизи, яъне як чизи навро эҷод кунӣ. Имрӯз боз анамон чанд мисраи ҳаминро хуб, ором замзама мекунад Чоршанбе. Ва фақат дар ҳамин ошхонаи телевизиони Сафина. Бале. لحظه‌ای کاش کمی صبر کنی به خاطر من، مرهمی حال دلم باش طبیب ماهر من، من به قربان تو و حالت جذاب نگاهش، مبتلای تویم و باختم دل به نگاهش، ای وای هوایی شدی این دل چه خالی شدی، از حال دلت با خبرم کن، ای وای هوایی شدی این دل چه خالی شدی، تو مرا عاشق ترم کن، ای وای به چشمان تو سوگند که نقاش لبخند تو ایمان مرا باد، ای وای ببین طرز نگاهت آن صورت ماهت چه بلای به سر آورد. دوستان هیچ وقت چهارشنبه در برابر میده کردن پامیدور این سرود رو عموما سرود نخونده بود، همین طور است؟ بله راستی گپ یکم بود. خیلی عالی. من درست میده کرده ایستادم. در آغاز گفته بودی که انا همین خیلی باشد، همین طور است؟ نه نه هیچ باکی نیست. چگونه باید کرد؟ از نیش من فهمیدم که کار رو جزیر کردم من. نه ما باید گوش رو اینم خیلی اینم خیلی بسیار تنک باشد. نه تنک و با قوستر باشد. قوستر باشد. خیلی باکی نیست. دوام میدیم دوستان عزیز. خب اون نفرانی که نوکک به شبکه سفینه پیوستند، بار دیگر میگویم که شما برنامه لذیذ با جمشید رو تماشا دارید و من کمتر انمون گوشت رو نادرست میده کردم. بله کمکک گفتی چهارشنبه چطور کردیم. بعد از یک وقفه کوتاه همش خوب میشه. دوستان عزیز ما رو همراه باشید. این برنامه لذیذ با جمشید است. ما در وقفه کمکک مشورت کردیم با چهارشنبه و گفتن که میشود، یعنی به هر حال کوشش میکنیم که خوب براید و خوب پزد انمین گوشت. بله. گفتی که خوردن این خوراک رو بسیار دوست میداری. بله راستی. باز از خوراک‌های تاجیکی کدام خوراک رو بیشتر میپسندی؟ باز خوراک‌های از تاجیکی منتو رو خیلی نغز میبینم با کدو. دوستان نفری که واقعا هم خب من نیز بسیار میپسندم، هم فایده‌آور است، بله، هم بسیار با لذت است. سامبوسه رو هم با کدو بسیار لذیذ است. بله خیلی با منتو رو با گوشت استعمال میکنیم، بله با لذت است، ولی لذتی کدو باز دیگر است. دیگر است. بله خیلی خوب. و کمکک سخن میرانیم اطراف همین آزمونی بسیار بانفوذ که واقعا هم چهارشنبه رو با نه تنها با تاجیکستانیان بلکه با مردمی بیرون از تاجیکستان آشنا کرد. این آزمونی Central Asia's Got Talent بود. بله. چگونه شد؟ کی شما رو وادار کرد که در همین چорабینی شرکت ورزی در همین آزمون؟ من میخواستم کمک معلومات میدادی برای بیننده ها. بله راست گپ این خیلی چی گویم خیلی شوق‌آور بود. بله. که من به همین یعنی لوحه خالتیدم. خب یعنی یک روز در راه رفته ایستادم با دوستانم، با دو دوستم و گپ درباره چی نبود، گپ درباره همون خیلی هر گونه با دوستا گپ میزنم و آنها میگن که میدونی که در تاجیکستان نه در تاجیکستان در آسیای مرکزی آزمونی talent است و دور یکمش در تاجیکستان میگذرد. اما من این چی خیلی که ما میدونن این لوحیه خیلی یک جهانی است و بله بله. من از تلویزیون همه وقت این رو تماشا کرده خیلی راستی آرزو داشتم که یک بارم باشه در همین خیلی صحنه همین خیلی کلون خودم رو سنجم در پیش دوارون و که وقتی که همین گپ شنیدم راستی گپ نمیدونم خیلی دیگر یگان چی را فکر نه گفتم من میروم گفتم. یعنی آرزوها بالاخره عملی شد. عملی میشد. باوری نداشتی تو؟ نداشتم. خب بعد راستی اما گفتم که خیلی فکر کردم که یکی در آنجا با آواز خود دوباره رو نتوانم چی کردم، برای چی که در آنجا بسیار یعنی جدی است، جدی است، در آنجا talent های بسیار گوناگون هستند که همان روزی که من بعد در اینترنت در آمدم و با طرز Яъне электронӣ дар он ҷо видеоро равон мекунӣ ва агар қабул шудӣ дар даври якум, ин ранги кастинг буд тариқи интернет. Бале. Ва баъд ман видеоро роӣ кардам ва ба ман занг заданд, ки шумо ба ҳамун даври якум барои сабт гузаштед. Сабт гузаштед ва табрик, рӯзи ҳамин хел дар театри опера балет буд, ана соати 7 саҳар биёед. Ва мо 7 саҳар рафтем. Ҳамин хел мебинам, ҳамин хел иштирокчиён зиёда аз 2-3 ҳазор буданд. Сабт 2 рӯз давом кард. Ман гуфтам, ки ҳамон рӯз фаҳмидам, ки ман куҷо омадам, а? Бале, не ки дар Тоҷикистон мо бисёр ҳастанд одамоне, ки лаёқатманд, беҳад бисёр ҳастанд. Ва рости гап, ман рӯзи якум сабт доштам ва соати 7 саҳар рафтем ва яъне чӣ гӯям, баромади ман соати 12 шаб, 1 шаб шуд. Ман ҳамин хел хаста шудам. Ман гуфтам, ки ман хона мерам, ман наметавонам. Ва дар он ҷо хай падару модарам, дӯстонам бо ман гуфтанд, не, ту омадӣ, ту бояд хонӣ, хай фарқ надорад, хаста шудӣ, ин як рӯза ҳамагӣ. Бале, бале. Ва рост дига ман ҳам гуфтам, хай малаш, ман як кӯшиш мекунам. Ва баъде ки баромадам ба саҳна, дигар он су, яъне чӣ гӯям, бахт барои ман хандид. Ва ҳамон тугмае ки ҳаст, ки мустақиман, бале, тугмачаи зард мустақиман иштироккунандаро ба даври финалӣ мебарад. Бале, бале. Зер карданд. Бале, ҳунарманди бисёр маҳбуби мо устод Аловиддин, Аловиддин Абдуллоев, ва мустақиман гузаштӣ ба чӣ? Даври финалӣ. Даври финалӣ ва дар Қазоқистон. Дӯстони азиз, дар Қазоқистон чӣ ҳодиса рух дод? Баъд аз як вақфа бармегардем ва чоршанбе нақл хоҳад кард. Моро ҳамроҳ бошед. Ин барномаи лазиз бо Ҷамшед аст. Дӯстони азиз, панирро аз турктарошак мегузаронем. Гуфтем, ки дар ин ҷо ду навъи панир аст: панири сахт ва панири мулоим. Вақте ки дар он ҷо рафтед, аз дигар кишварҳо низ буданд, масалан аз Қирғизистон, аз Ӯзбекистон, аз худи Қазоқистон. Хуб, рақобат дар он ҷо чӣ гуна буд? Эҳсос мекардед, ки дар он ҷо акнун рақобат ҷиддӣ мешавад, зеро чанд нафари он ҷо буда сароянда низ буданд? Бале. Чӣ гуна будам? Мехостам фаҳмам. Рости гап, рақобат хеле сахт буд. Хай. Хеле сахт буд, барои чӣ ки он иштирокчиёне, ки дар даври финалӣ аллакай буданд, хеле, яъне аъзои жюри онҳоеро ки интихоб карданд, ки бо онҳо рақобат сахт бошад. Хайр. Ва рости ман ҳар кас аз ҳар кас боварӣ дошт, ки мисол як кас фикр мекунад, ана ин ҷоизаи якум мегирад, якташ ин мегирад, ин мегирад. Аз худаш ба фикрам ягон кас боварӣ надошт. Чоршанбе худаш аз кӣ боварӣ дошт? Масалан, киро ту мегуфтӣ, ки ана ҳамин нафар ё ки ана ҳамин гурӯҳ ғолиб меояд? Рости гап, буданд аз Ҷумҳурии Қазоқистон як гурӯҳ буданд ва ё акробатика нишон доданд. Бале, бале. Хеле рақсҳои акробатикӣ. Бале, яъне ба болои ҳар хел чизо мебаромаданд. Ин хеле мушкил аст, хеле душвор аст ва хеле ҷолиб низ ҳаст. Хеле ҷолиб низ ҳаст, бале. Ва ман аз онҳо фикр кардам, ки гуфтам мумкин ана ҳаминҳо бояд гиранд. Як дигар аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон буд, фокус, яъне чашмбандиро нишон, чашмбандиро хеле дар сатҳи олӣ нишон дод ва аз ана ҳамон касам ман боварӣ доштам. Акнун мо гузаштем ба зинаи дуюм. Чоршанбе, хубтараш худат фаҳмон, ки чӣ кор мекунем. Бале, гузаштем ба зинаи дуюм ва ҳозир ана камтарак равған мемолем, барои чӣ ки ҳамун маҳсулотҳои мо начаспад. Бале, ҳозир якум картошка. Картошкаро меандозем. Картошкаро меандозем, ҳама ҷоро пур мекунем. Хуб, марҳамат, як ҷо. Бале. Хуб, дӯстони азиз, акнун картошкаро мо хуб дар қабати аввал меандозем. Дӯстони азиз, дар хотир дошта бошед, ки чизеро ки мо имрӯз тайёр мекунем, хеле бамаза мешавад. Болаззат аст. Болаззат, бале. Ва шумо метавонед дар хонаатон як бор кӯшиш санҷед инро. Санҷед, бале. Як бор санҷед, ки чӣ гуна мешавад. Хӯрдан мешавад, намешавад? Намешавад. Ман фикр мекунам, ки хуб хуб хоҳад баромад. Баъд аз ин камакак хокаҳои хушбӯйкунанда мешавад. Ана. Камтар, зиёдтар, чӣ гуна аст? Хай мешавад, ана. Мешавад, а? Камакак аз ин. Боз камакаки дигар аз инаш. Бале. Ду, яъне ду нав аст. Ва мувофиқи табъу завқ касе ки мехоҳад чӣ гуна истифода барад дӯстон. Хоб, камакаки дигар аз ин фикр мекунам кифоя аст. Бале. Кифоя аст. Ва баъдан чӣ кор мекунем боз? Қисмати дуюм. Қисмати дуюм гӯшт. Бале, гӯшт. Гӯштро меандозем. Ана гӯште ки реза кардагии тунук мо кӯшиш кардем ки тунук кӯшиш кардем тунук реза кунем ва ҳамин қадар шуд. Дӯстон, акнун аммо ногуфта намонад ки гӯшт чӣ қадар тунуктар бошад, болаззаттар ва тезтар мепазад. Ташаккури зиёд барои як маслиҳати хеле хуб аст ва тунук аст. Бинед, тунук аст. Бале, тунук аст, на? Хуб, ман фикр мекунам ки бисёр лазиз меояд. Акнун мо чӣ мегӯянд, ошпази касбӣ моҳир нестем, дараҷаи байналмилалӣ нестем, вале аз таҳти дил омода мекунем. Асосаш ин аст, дӯстони азиз, касе ки набошад бояд ки бо як меҳрубонӣ аз таҳти дил омода кунад ин хӯрокро. Хоб, акнун чӣ кор мекунем? Пиёзро. Акнун пиёзро. Марҳамат, пиёзашро шумо андозед. Ана. Хоб, мегузорем пиёзро, дӯстон, ва пиёзро бинед ки бисёр тунук, чоршанбе бисёр тунук реза кардаастем. Хеле хуб, мисли оне ки гӯштро ман реза карда будам, маълум аст ки хоб хеле хуб мебарояд. Кӯшиш мекунем як ҷоя ман ба шумо кӯмак кунам. Хандаҳои чоршанбе маънои онро дорад ки хӯрок бисёр лазиз меояд, дӯстони азиз. Хоб, акнун қисмати сеюм аст, пиёзҳоро мо бояд гузорем ва баъд аз ин фикр мекунам майонезро, ҳамин тавр аст? Бале. Майонезро мегузорем, зеро ман боварии комил дорам ки бисёр хуб. Бале, аз ва чоршанбе аз афташ маълум аст ки бисёр лазиз меояд. Аз таҳти дил аст, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, бинед, ман аз наворбардор хоҳиш мекунам ки аз инҷо гиранд ки як зебогиро бинед, гарчанде ки шаклаш камакак дуруст нест, вале ба ҳар ҳол хуб аст. Хуб аст. Ва чӣ кор мекунем акнун? Боз чӣ меандозем? Ба русӣ мегӯянд ку, ба забони русӣ аппетитно метобад. Бале, бале, бисёр иштиҳоовар. Иштиҳоовар метобад. Бале. Хуб, бори дигар мегӯям ки аввал картошка, аввал равған кардем, баъдан картошкаро гузоштем, баъд картошка гӯштро гузоштем, баъд аз гӯшт пиёзро, баъдан майонез кардем, ҳа чоршанбе? Баъдан хуб картошкаро боз як қабати дигар. Ҳозир акнун чӣ кор мекунем? Ҳозир помидор. Помидор. Ин тарафро мегузорем, баъдан инро аз болояш. Хуб, ман фикр мекунам ки воқеан ҳам бе ягон хуб шӯхӣ хеле хуб мебарояд. Ман боварии комил дорам, зеро дар ин ҷо дар омода кардани ин хуб хӯрок як ҷаҳон самимият буд, шӯхиҳо буд, хурсандӣ буд ва хуб аз таҳти дил омода шуда истода аст. Хуб, акнун чӣ кор мекунем акнун? Акнун камтарак бо чӣ? Майонез. Бо қошуқ. Қошуқ. Марҳамат. Ана. Хайр. Хуб, марҳамат. Бо қошуқ. Хайр. Хуб, чӣ гуна аст айни ҳол масалан эҷоди сурудҳои нав? Ба наздикӣ мухлисони ту чиро интизор шаванд? Яъне аз Чоршанбе Аловатов чӣ гуна сурудҳоро интизор шаванд? Рости гап, ҳозир мо барои мухлисони азиз якчанд сурудҳоро тайёр карда истодем ва рости гап якчанд ҳафта пеш як се суруди ман, як суруд бо як ҳунарманди хеле чӣ гӯям, хеле ҷавону умедбахш Мадина Ақназарова, ки як дуэти хеле самимӣ буд. Бале, бале, ман гӯш кардам, воқеан ҳам дӯстон. Суруд ном дорад Танҳо дарёд, ки аз гурӯҳи овозадори Парем аст. Як суруди дигар баромад ки Масти ту ҳастам ном дорад. Ба наздикӣ клипаш мебарояд, баҳри мухлисон пешкаш мешавад. Интизор бошед. Як клипи хеле яъне ба дараҷааш чӣ гӯям, олӣ аст, ки мо хостем ки сабт кунем ва баҳри мухлисон гардонем. Ва ман умедворам, ман медонам, боварӣ дорам ки ин Барои мухлисон маъқул мешавад, чунки мо дар ин клип ҳамон тамоми муҳаббату ҳамон чиз самимӣ кардем. Бале, барои мухлисон. Ман фикр мекунам, кифоя аст. Бале, кифоя аст. Ва боз чӣ кор мекунем? Акнун панирро, ҳамин тавр аст? Бале, дуруст. Панирро, дӯстони азиз, камакак аз болош, аз болои он мегузорем ва чӣ мешавад? Мешавад кори оли ҷаноб. Дӯстон, ҷиддӣ нагиред ин маҳорати пухтупазии моро, ҳамин тавр аст? Бале. Чоршанбе, зеро мо кӯшиш карда истодем барои шумо ва мечашем, ки чӣ гуна лазиз меояд дар дараҷаи 200 дар давоми 40 дақиқа ва то 10 дақиқа мондан баъдан ин сири мулоимро, яъне панири мулоимро аз болош мегузорем ва боз дар тафдон мемонем 10 дақиқа. 10 дақиқаи дигар пазад. Хеле олӣ мешавад. Дӯстони азиз, баъд аз як лаҳза мо инро вориди тафдон месозем ва моро ҳамроҳ бошед. Акнун гуфтем, 40 дақиқаи буд паси сар шуд ва фурсати он расидааст, ки хуб, ин хӯроки болаззати худро аз дохили тафтон гирем ва чӣ, панири мулоимро аз болояш гузорем. Бале. Хуб, дӯстон, бинед, ки чӣ гуна аст. Ваҳ, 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 воқеан ҳам бисёр табъи аст. Бале. Ва бо эҳтиёт мешавем, инҷо мегузорем. А, хоб, акнун чӣ кор мекунем? Хуб, акак мегузорем бо акнун шохинча панирро мегузорем. А, марҳамат, ман ба ту кӯмак мекунам. Хуб, дӯстони азиз, бори дигар мегӯям, ки воқеан ҳам ин хӯрок бори аввал аст Чоршанбе омода мекунад, ҳамин тавр аст? Бале. Ва ҳатман ки аз умқи дил омода кард ва ман ба ӯ кӯмак расонидам. Хуб, Чоршанбе, чанд дақиқаи дигар бояд истад? Бо фикри ман 5 дақиқаи дигар. Бале, 5 дақиқаи дигар. Ҳисоб мекунем, 5 дақиқа ва баъдан мегирем. Хуб, билохира фаро расид он лаҳзае, ки бояд мо хӯрокро аз тафтон гирем ва чӣ кор кунем? Ба зарфҳо гирем ва чашем, ки чӣ гуна лазиз омадааст. Омода ҳастӣ? Бале. Хоҳиш мекунам. Хуб, мекушоем инро ва хуб, хомӯш мекунем ва мегирем. Бинед, чӣ гуна аст, дӯстони азиз. Воқеан ҳам як намои ба худ хосро касб кардааст. Ва акнун ба зарфҳо мегирем. Чоршанбе, марҳамат. Хуб, ба зарфҳо мегирем ва хуб, баъдан хоҳем чашид. Ман ҷудо кунам? Майлаш, майлаш, ҷудо кунед. Дӯстони азиз, бинед, ки чӣ гуна болаззат менамояд ва баъд аз як лаҳза мо хоҳем чашид. Моро ҳамроҳ бошед. Ин зебогиро бинед, ки Чоршанбе омода карданд ва акнун мо мечашем ва мегӯем, ки чӣ гуна лаззат дорад. Омодаи, Чоршанбе? Бале. Мечашем, мечашем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим ва мегӯем, ки чӣ гуна хуб мазза ва чӣ гуна лаззат дорад. Бинед, воқеан ҳам, дӯстон, ман Ана, гуфтам ку. Дӯстони азиз, воқеан ҳам гуфтем, ки борҳо ҳам боз такрор мекунем, такрорам шуда бошад, борҳо боз як бори дигар такрор мекунем, ки вақте ки бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат, бо самимият хӯрокро омода мекунӣ, хеле лазиз меояд. Ҳамин тавр аст? Дуруст, бале. Чоршанбе, ташаккури зиёд, ки даъвати моро пазируфтӣ ва омадӣ, як хӯроки ғайриоддӣ омода кардӣ, бисёр болаззат аст. Ман боварӣ комил дорам, ки бинандаҳо инро дида боз омода мекунанд ва дар хонаашон бо аҳли оила, бо дӯстон, бо наздикон истеъмол мекунанд. Албатта. Дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Ташаккур зиёд як бор дигар, Ҷамшедҷон, ки имрӯз ба барнома даъват кардед, ки як ҳам барномаи як самимӣ шуд ва як суҳбатҳои хеле хуб шуд, хуб гузашт. Ва рости гап, барои тамошобинони телевизиони Сафина ва барои кулли шарифи мардуми Тоҷикистон хоҳони онро дорам, ки ҳама вақт дар хонаҳояшон сеҳату саломатӣ бошад ва ҳама вақт нозу неъмат бошад, нозу неъмат пур бошад ва ҳама вақт саломат бошанд ва сурудҳои хеле самимиро гӯш кунанд, аз ҷумла сурудҳои Чоршанбе Аловатовро. Ташаккур. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтӣ ва як хӯроки бисёр лазизро омода кардӣ, сурудҳои хеле хуби худро замзама кардӣ. Ман боварӣ комил дорам, ки бинандаҳо аз тамошои ин барнома ҳаловат бурданд ва ман боварӣ комил дорам, ки хӯроке, ки имрӯз ту омода кардӣ, ҳатман дар хонаашон омода мекунанд. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Бинандаҳои аз инҷо бошад, барномаи навбатии «Лазиз бо Ҷамшед» ба охир мерасад. Ҳамеша хӯрокҳои лазиз истеъмол кунед ва ҳамеша сурудҳои хеле хубро гӯш кунед ва ҳаловат баред. Хайр, дӯстон, то дидор.